салом дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. гумонам имсол мо марҳилаи бозиҳои премер-лигаи Англия бо номи Boxing Day-ро намебинем. раҳбарияти чемпионати футболии Англия барои солим нигоҳ доштани ҷомеа ва зуҳури навъи нави коронавирус бо номи Омикрон ба хулосае омад, ки бозиҳои ба қавли идонаи чемпионат ба таъхир гузошта шавад. аммо ин хулосаи премераи Англияро баъзе дастаҳо дастгирӣ намекунанд ва онҳо бар он назаранд, ки бозиҳои Boxing Day баргузор карда шавад. тибқи қоида бозиҳо дар ҳоле манъ карда мешаванд, ки аз 20 бошгоҳ бояд 14 тои он тарафдорӣ аз як қарор намоянд. ин навбат андешаи премер-лигаи Англия аз ҷониби чанд дастаи чемпионат дастгирӣ наёфт ва агар шумораи овоздиҳандаҳои маншавии бозиҳо камӣ намояд, премер-лигаро мебояд бозиҳоро баргузор гардонад. қарор аст аз 28 декабр то 30 декабр бозиҳо манъ карда шаванд. ҳарчанд ин қарори ниҳоӣ нест ва агар он дастаҳое, ки номбар нашуданд, эътирози худро зидди ин идея идома диҳанд, пас бозиҳои Boxing Day баргузор мешаванд. барои гирифтор шудани аксарияти футболбозон ба Омикрон ҳафтаи қабл чандин бозиҳо ба рӯзҳои дигар гузаронида шуданд. ҳамакнун футболбозон пеш аз дохил шудан ба майдон дар автомобили худ тавассути экспресс-тест аз муоинаи тиббӣ барои Омикрон мегузаранд. Омикрон гуфтам қиссае ёдам омад. дирӯз дар маршрут ба ман як мухлиси футбол суол дод, ки чаро чанд бозиҳо баргузор нашуданд. ман гуфтам бо сабаби Омикрон. мегӯяд ин Омикрон бозингари кадом даста аст? Денис Черишев, футболбози машҳури рӯзтабор, ки дар дастаи Валенсияи Испания фаъолият мебарад, дар мавриди бозӣ муқобили Месси ва шахсияти ӯ дар замонҳои дар Барса буданаш ҳарф зад. футболбози рус иқрор омад, ки замоне бо Месси танишҳои лафзӣ дошт. аз ӯ пурсидаанд, ки вақте Месси дар Барса буд, миёни шумо ягон маротиба нофаҳмӣ ба вуҷуд омад дар вақти бозӣ? аргентинӣ худро чӣ гуна вонамуд мекунад вақте ки бо ҳариф ба баҳс мехезад? ӯ ҷавоб дода гуфтааст, ки одатан ӯ оромона баҳс мекунад, вале вақте асабӣ шуд, ҳама чӣ баръакс мешавад. Мессиро беҳтараш асабӣ намекунӣ. манам боре бо ӯ дар вақти бозӣ нофаҳмӣ доштам, вале баҳси мо тоза дар мавриди як фурсати бозӣ буд. дигар ҳеҷ мушкилие надоштем, гуфтааст Денис Черишев. охир Месси медонад бо кӣ ҷангу ба қавле ҳаюҳӯй намояд. ба мухлисони Черишев сахт нарасад, назди Месси ману Черишев як хел эътибор дорем. мухлисони Барселонаро ҳоли ҳозир пешсафии душмани азалиашон Реал Мадрид нигарон мекунад. онҳо то ҳадде аз ҳарифашон ақиб мондаанд, ки аллакай аксарият умеди худро дар миёнаи мавсим аз даст доданд. каталониҳо бовар намекунанд, ки дастаи ҳоли ҳозир ниҳоят заифашон замоне дар идомаи чемпионати Испания мавқеи феълан беҳтарин дастаи чемпионат Реал Мадридро ишғол мекунад. Реал Мадрид ҳоли ҳозир бо 43 хол дар садри ҷадвал аст ва Барселона бошад бо 27 хол дар мавқеи 8-уми ҷадвал. фарқ миёни онҳо ба ҳадди 16 хол аст. шумо боварӣ доред, ки Барселона имсол чемпион мешавад? айнан ана ҳамин суолро ба сармураббии дастаи Барселона Хави Эрнандес доданд. ӯ чӣ ҷавоб дод? миёни мо 16 хол тафовут дорад, ки ин фосилаи таҳшатнок аст, аммо идомаи чемпионати имсола ҳоло роҳи дарозе дорад ва мо чизеро истисно намекунем. ин суолро натиҷаи бозиҳо ва муборизаро тавонистан ҷавоб медиҳад, гуфтааст Хави Эрнандес. албатта ҳама чӣ дар натиҷаи меҳнат ба вуҷуд меояд. Барселона агар ҳамин хел заҳмату машаққати худро идома додан гирад, соли оянда насиб бошад дар сегунда бе вомехӯрем. пешорӯи ба истилоҳ байкотҳои мамлакатҳои ғарб дар мавзӯи бозиҳои зимистонаи Олимпии Пекин 2022 ҳамчунин як варзиши машҳури дигар низ истисно хоҳад шуд. ин ҳам дар ҳолест, ки Лигаи миллии хоккей бо сабаби паҳншавии коронавирус гумон меравад, ки иштироки кулли бозигарони лигаро дар бозиҳои зимистонаи Олимпии Пекин манъ мекунад. ин ҳам дар ҳолест, ки чанд вақт мешавад мамлакатҳои ғарб бо баҳонаи поймол шудани ҳуқуқи инсон дар Хитой, махсусан муносибати хеле дурушти ҳукумати ҷумҳурии Чин бо уйғурони Хитой ва ҳамчунин паҳншавии навъи нави коронавирус бо номи Омикрон, иштироки мухлисон, сиёсатмадорон ва дигар шахсони мамлакатҳои худро барои вуруд шудан ба Хитой барои тамошои бозиҳои Олимпӣ манъ мекунад. Лигаи миллии хоккей низ дар ин эътирозот то дирӯз ҳамроҳӣ намекард ва ҳамин саҳарӣ барвақт
хабарҳо пайдо шуданд ки лигаи миллии хоккей бо сабаби бо суръати кайҳонӣ паҳншавии омикрон ба хулосае меояд ки иштироки аъзоҳои лигаро дар олимпиада манъ намояд. вале ин ҳоло қарори расмӣ нест. агар лигаи миллии хоккей ин қарорро ба расмият дарорад, пас метавонем дигар хоккейро дар олимпиадаи имсола тамошо накунем. ман боварӣ дорам ки аз 100% мухлисони хоккей дар тоҷикистон 89%аш ба хотири бозигари машҳури рус Александр Овечкин, бозигари дастаи Вашингтон Capitals хоккей тамошо мекунанд. чӣ қадр ки мутаассифона беш аз 60% мухлисони футбол дар тоҷикистон Роналдову Мессиро тамошо менамоянд. чоршанбе рафтгари тоҷик ки ҳамеша атрофи ӯ сару садоҳо дар шабакаҳои маҷозӣ зиёд мешавад, ниҳоятан бо далели вайрон кардани қоидаҳои шаҳрвандӣ ва вайрон кардани қоидаи ҳаракат дар роҳ ва халал ворид сохтан ба тартиботи ҷамъиятӣ аз Федератсияи Русия ба таври ҳамешагӣ ва бе бозгашт ихроҷ карда шуд. чоршанберо рӯзи 3 декабр бо иттиҳоми вайрон кардани қоидаҳои роҳ, махсусан бо суръати баланд рондани мошину онро тавассути шабакаҳои маҷозӣ расонаӣ кардан, боздошт намуданд ва баъдан маълум ҳам шуд ки рафтгар ҳуҷҷати ронандагӣ ва ҳатто суғурта ҳам надорад. аз ин сабаб ҳукумати мамлакати Русия рафтгарро дастгир карданд ва барои ҳамешагӣ аз ҳудуди ин мамлакат ихроҷ намуданд. вале то ҳол чоршанбеев ба тоҷикистон наомадааст. имрӯз расонаҳои иттилоотӣ дар такя ба як мусоҳибаи чанд вақт пеши чоршанбе мақолае чоп намуданд ки он ҷо иқтибосан таҳти интиқод қарор додани мамлакати Русия аз ҷониби чоршанбе нашр карда шудааст. чоршанбе он ҷо мегӯяд ки орзуи ягонаи ман фаросии уқёнус яъне амрико аст. ман хеле зиёд мехоҳам дар UFC рақобат намоям. русия барои ман он қадар макони мусоид нест. ин ҷо одамонро намефаҳмӣ. аз ин роҳ ҳар чӣ зудтар аз ин ҷо рафтан лозим. гуфта буд чоршанбеев. аксарияти онҳое ки ин мавзӯъро муҳокима мекунанд бар онанд ки ихроҷшавии чоршанбе ба навори мошинро бо суръати баланд рондан он қадар иртиботе надорад. ин танҳо баҳона буд ва ягона сабабе ки чоршанбе барои ҳамешагӣ ихроҷ шуд ана ҳамин мусоҳибааш буд ки охир бо миёнаравии чанде аз душманонаш ниҳоятан мавзӯъ ба қавле калон шуд. лекин ман ба як чӣ ҳайрон. гуфтанд 15 рӯз дар боздоштгоҳ меистад ва ҳамин тавр ихроҷ мешавад. аммо аз байн қариб 18 рӯз сипарӣ мешавад, вале аз чоршанбеи мо дараке нест. туби тиллоӣ бо фарзияи маҷаллаи Франс футбол дода мешавад. зебестро бошад фифа медиҳад. боз дигар ниҳодҳо бо фарзияи худ ин ё он футболбозро беҳтарин эълон мекунанд. гуфта боше ки ин қадар футболбозон танҳо барои Франс футбол, фифа, пойгоҳи хабарии Марка, гол ва чанди дигар бозӣ мекарда бошанд. дар миёни инҳо ягона пойгоҳи хабарие ки ба қавле мард будааст, ин расонаи иттилоотии Миррор мебошад. медонед бо чӣ унвон беҳтарин футболбози солро муайян кард? беҳтарин футболбози сол бо фарзияи мухлисон. ана ин аст ҷоизаи асосии футболӣ. футбол барои мухлисон аст, на ин ки барои ким кадом як раиси маҷаллае ки рӯи курсӣ нишаста ба касе ҷоиза медиҳад. пойгоҳи хабарии Миррор дирӯз ба Муҳаммад Салоҳ ҷоизаи беҳтарин футболбози соли 2021 Премер-лигаи Англияро бо фарзияи мухлисон пешкаш намуд. мисрӣ бо фарзияи беш аз 150 000 мухлиси иштирокчӣ беҳтарин футболбози соли 2021 дониста шуд. Салоҳ барои ин ҷоиза бар Деклан Райс аз Вест Хэм ва Бруно Фернандеш аз Манчестер Юнайтед пеш гузашт ки онҳо мақомҳои дуюми сеюмро ишғол намуданд. як далели дигарро ҳам вобаста ба ин мавзӯъ мегӯям, вале шумо маро интиқод накунед, чун ман гунаҳгор нестам ки Криштиану Роналду дар овоздиҳӣ мақоми 14-ро ишғол намудааст. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.